Салом алейкум бародаро. Семи видеои моай чале ки мо ваъда карда будем ки ҳар моҳ криптовалюта мехарем дар маблағи 1500 сомонӣ ва випуски семи моай моҳи апрел ҳози мо биёин як ҷоя мехарем криптовалюта ва нишон медиҳем ки дар ринок чӣ гапай ҳозир кадом монетаро мехарем. Мо ба барномаи хоби Binance кор мекунем ва ҳозир мо дар Binance мехарем. Дар якуми видеомон мо дар хоби харида будем дар $100 ва ҳозир дар випускмон мо дар Binance мехарем. Моҳи гузаштарам дар Binance дар $100 харида будем ва ҳозир нигоҳ кунед ки $100 харидаги мо чанд сум шудагӣ. Биёем кошелок мебинем чӣ қадар ки мебинем $100 мо харидаги будем як моҳ пеш ва ҳозир нигоҳ кунем ки $100 мо $127 шудагӣ. Дар шоти ма $5 дига буд, яъне ки $122 мешавад ва фоидаи мо $22 дар як моҳ аллакай. Ва фоидаи динагира бинем ки $4 қариб шудагӣ. Ва ҳозир нигоҳ мекунем дар абзор медуроем. Мо $100 дар пир кардем маблағмона ва биё нишон медиҳем ки вақте ки шумо сума пир мекунед маблағтона дар пополнение меяд, дар спотови аккаунт меяд, дар пополнение ва нигоҳ кунед чӣ хел шумо метавонед ки ай пополнение шумо дар спотови аккаунт партоед. Медуроем пополнение с переводи ва вибор мекунем монети мепартидагитона, допустим дар мо дар кӯлаи USDT денай болода мезанем USDT нахадаш аллакай биромад. Нигоҳ мекунем ки дар шоти мо $100 аз 1 центай максимали количество мекунем перевод поёна вибор кардаги спот аккаунт. Бисёр нигоҳ чӣ қадар ки мебинем медуроем дар абзор дар спот аккаунти мо $227 ва имрӯз мо мехарем монети биткоина. Дар видеои гузаштаги мо биткоина ба нархи $36,000 харидаги будем дар $50 ва аллакай бинем ки $46,000 шудаги биткоин ва рӯз то рӯз хасиса чӣ қадар ки мебинем биё медуроем нишон медиҳем. Чӣ қадар ки мебинем нигоҳ кунем ки мо моҳи гузашта харидаги будем дар нами примерно дар раздели $36-35,000. дар ҷо вибор мекунем биткоина ба USDT ва дар маблағи $40 биткоин мехарем. Всё купид окей, дар $40 биткоин харидем ва 3 монети дигаи ки 4 монети дигаи ки рӯз мо мехарем ба ғайри биткоин и Solana, BNB ва Luna. BNB и монетаи чӣ қадар гуфтаги будем монетаи Binance Exchange ва нигоҳ кунем ки ҳама баландтарин нуқташ $692 шудагиай ва ҳозир бошад дар $445 қарор дорад. Соли 2020 охир ошта нархи монет бинем ки $6 буд, примерно $6-7 буд ва ҳозир нигоҳ кунем ки дар як сол дар соли 2021 $692 шуд, яъне ки қариб ки нархи монет 10 баробар зиёд шуд ва ҳозир қарор дорад $445 ва дар маблағи $20 BNB мехарем. Окей, ду монет харидем ва монетаи дигаре ки мо мехарем имрӯз Solana ва чӣ қадар гуфтем Luna. Solana мебинем ки Solana соли гузашта хуча бад нишона дод. Нигоҳ кунем ки соли гузашта соли 2021 примерно дар моҳои охири соли 2020 аввали соли 2021 нархаш $1 буд. Я ҳама монети ба фикри ман ҳама монети хубтар буд ки дар як сол иксои хуб нишон дод. Нигоҳ кунем ки $1 дар соли 2021 монет чӣ қадар шудагие ки дар муддати як сол $260 шудагие дар $1. Агар ки шумо дар $100 мехариден Solana чӣ қадар мо дар видеои дига мо гуфта гузаштаги будем $100 шумо биё нигоҳ мекунем ки $100 тон $260 чанд мешид. $100 шумо $260 $26000 мешид дар як сол. яъне ки шумо ба $100 метавонистед ки ҳатто хона бихаред дар шаҳр ва айни ҳол бошад $137 нархи монет дар нигоҳ кунем ки дар муддати 1-2 ҳафтаи охир қариб ки 2 баробар нархш боло рафтаги $75000 то есть $75 ба $140 боло рафтаги $140 ва ҳозир мо интизорем ки бо боло меравад айдам
ва биёем мехарем Solana ба USDT мехарем. Sol USDT интихоб мекунем. $20 дига да Solana. ва монети дигаре ки мо мехарем ин монети Luna касое ки намедона и Atom монети Atom биёем меовем Luna USDT кати. нархи Luna-ро бинем ки айни ҳол $114, $115 дига, айни ҳол $114 ва да 2022 як моҳ пеш қариб 2 моҳ пеш нархи монета $40 буд. ҳозир бинем ки $115, лакай чанд баробар зиёд шудага. ҳозир дар рости уровини яъне ки поддержкара баридага гузаштага чӣ хеле ки мебинем дар технический анализ ами уровини гузаштага ина нақтаи пешинаш ки дар 101 буд, ҳозир бинем гузаштага 114 рафтага. ва ин ҳисоб мо интизор бошем ки сол монети Solana хачабо хубтар нишон метиҳад, барои ки соли 2021 нархи монети чӣ хеле ки мебинем $3-4 буд, примерно $3-4 буд ва дар муддати ҳамагӣ як солам камтар гӯё ки $114 шуд, яъне ки $3 $114. агар ки дар $100 мехаридем, биёем ҳисоб мекунем, мо дар ҳамаи видеомон ҳисоб мекунем, баъд нишон медиҳем ки ин агар $3, агар ки $3 ам не $4 ҳисобш кунем, 25 монет мешавад, $114 $2850, $100 фоида медиҳед шумо дар муддати камтар аз як моҳ дар монети Luna. ва биёем боқимондаи сум дар монети Luna мехарем, 100% мекунем, $21 да Luna мехарем. ва чӣ хеле ки дидем мо 4 монет харидем, монетҳои ай ҳама яъне ки топ монетҳоро харидем, барои ки ояндаи монетҳо ман фикр мекунам ҳамаи аналитикоҳо матсон мегӯянд ки ояндаашон хубанд ва чӣ хеле ки мо дидем иксои хуб додагиянд, барномаҳои хуб пешниҳод кардастанд ва нигоҳ мекунем дар аккаунти мо ки аллакай $127 ҳамаш уже мо харидагӣ монетҳое ки моҳи гузашта харидагӣ будем ҳамаро нишон медиҳад. $102 биткоин харидем, $25 Ethereum, $20 Luna, BNB $20, Solana $20 уже поён рафтан камтар гузаштага. дар $10 харидагӣ будем аллакай 12 шудага, Matic дар $10 харида будем 12 шудага, Galarам ҳамихе $1 дига дар тезери USDT ҳастад мо. ва чӣ гуфтанӣ будем ки дар ин видео мехостем нишон медиҳем ки чӣ хел мо айни ҳол дар барномаи Hobby Pro кор кардастем ва бесум ба ягон чӣ мо ҳар дар лаунчпадо дар IDO участият кардастем ва ҳар хела чӣ мегӯям монетҳои бепул гирифтастем. биё нишон медиҳем ки бо яхел нагӯям ки шумо придумат мекунед, шумо худтон кора намекунед. ҳозир ман нишон медиҳам ина барномаи Hobby Pro ай Тоҷикистон дар илам регистратсия кардан мешавад. касое ки мехоҳанд регистратсия кунанд, мо дар курс мо нишон медиҳем, нишон додагием ки чӣ хела регистратсия мекунӣ, чӣ хела IDO участият мекунӣ, чӣ хела NFT мегирӣ. ҳозир ман NFT ман нишон медиҳам ки ман чӣ хела NFT дорам дар инҷа ва нархи NFT ман чанд сомонӣ чанд долларӣ мондагӣ. биё нигоҳ мекунем аккаунти худмедро, нигоҳ кунем ки ман 4 NFT ҳар 4 NFT-ро ман ба сум гирифтагиам, участият кардагӣ дар ҳар хел барнома. нигоҳ кунем ки NFT ми 8 март, NFT рақами 8 $19000 мондагиам. NFT инаи дасташ чизе ҳастай, типа чипс борем, $1000 мондагиам ва NFT ҳама VIP NFT дорем, ранги сурати Аладдин кардагия ира $20000 мондагиам нархша ва NFT ки дар дасташ сурати хоби ҳастай ира $10000. шумо метавонед дилхоҳи NFT-тона бихарен ё ки ба нархи $8 ма дагалта мегӯянд NFT-ҳо ва нархи хитона монед чанд қадари монед ва касе ки бихара меяд шумо ҳамиқа пул дар шоти шумо меяд. шумо метавонед сабуна дар шотон бизгаронед дар картатон. ва нигоҳ кунед ин як чиш буд, як плюсиш буд барномаи Hobby Pro-ра. плюси дигариша нигоҳ кунед ки мо айни ҳол дар Candidро иштирок кардем. ҳозир ман нишон медиҳам ки ман дар чанд иштирок кардам ва чанд доллар бе ягон сум, бе ягон кори зиёдатӣ ман баридагиам. нигоҳ кунед, ҳозир больше мекунем.
ай наврӯзии саркардагӣ ай 20 гар хато накунам ин қадар кандидро погузаштагиян. нигоҳ кунед ки мо дуташда иштирок кардем, баъд сеташда иштирок накардем, бо дутаи дигар иштирок кардем неудача на в следующий раз, яъне ки гуфтаист ки идофа нашид дофи дига хай мебарем. ва нигоҳ кунед ки дар дог монети дог ина пул мода додан победа навистагия чизи ҳаракати ишора кардагӣ. ай монет мо гудаита $45 бе ягон чи баридем ва гирифтем дар шотмон сума бо ина 4 дига иштирокем наз гашт ба ина кудуса гузаштем. айш примерно $20 дига омадамо бе ягон чи ва ина ду монети дигаи мондагиай ё бояд скоро пайдо шаванд ва ина монети ки бояд пага объявит ки на участникоша. нигоҳ кунед ки условиё монети условиё барои участвовать кардан чӣ қадар бояд ки шумо $100 спот торговлӣ боша. мо акай $24 мо бояд ки $100 спот торговлӣ кунем ва барои пул гирифтан нигоҳ кунед ки 612,500 монет метиҳад дар 5000 участник тақсим мекунад. 5000 участник да ҳамиқа монета тақсим мекунад ва нигоҳ кунед ки сумма покупка $0. мо ягон сум бе ягон сум мода монет метиҳам барои участвовать кардан. участникоро нигоҳ кунед 13800 додам. айми 13823 бинед ки зиёд шудист ҳар дақиқа. айми 13823 додам 5000 додам да метиҳам, яъне ки ай нисф камтар шад. ва вақте ки участвовать кардам 8000 монет буд, то есть 8000 участник буд. ҳозир бинед уже 13000 шуда ва то пагара лака ягон 30000 мешавад. 30000 ки шудак ай 30000 ай 6 як одам мебарад ва дар группаи мо, дар группае ки муқати шогирдо кор мекунем ҳозир нишон метиҳем. дар группа мо лакай якчанд 43 одам ай ва ҳар ай 43 одам агар ки 10 таш иштирок кунам мо ду касмон группа мезгарем ва монет мебарем. яҳа нигоҳ кунем ки чӣ хел мо участвовать кардагем. озир бош нишон метиҳам. нигоҳ кунед якум рӯзда ай хидмаи баридем $7 миллион додан ва ба нархи $45. ина бинед ки $45 фурӯхтагем 44,7 фурӯхтем ва ина бояд шогирди дигарам барид. ина бинед ай марам гузашт 4000 рубл. ина бо сеюм одам се одам як монети догда гузашт ва нигоҳ кунед ки следующий бо мешава. мо дар инҷа атрафтошнах меоем акаса кор мекунем ка шогирдо ва нигоҳ кунед ки монети дигариш ина рӯзи нишон метиҳем. нигоҳ кунед 30 март алакай ина монети шогирди дига монети ина монета врда 100 монет гирифта. нигоҳ кунед ки фурӯхтаиш ба $22. нархи $22 на монетоша фурӯхт бе ягон чи чон навистагиам дар ҷа ки инешам ки мо ки участвовать мекунам. нигоҳ кунед дама навистагиам ки чӣ хел монетора баридан чикор кардан. ина бояд ай дигаш монети GMT 83 ина бо ай хидм монети курс нишон додагӣ будам. нигоҳ кунед нархи фурӯхташ $19 $20 да мо фурӯхтем монета. ва инам ки мо иштирок мекунем мебарем монето мезгарем ай ҳар чизо ва дамо монет метиҳам монетои бепул ҳар хел айдио участвовать мекунем. чале ки дестен шуморо метавонед участвовать кунед дар хоби ҳар хел чизои нахози чӣ хеле ки дестен. сетаи дигай дутаи дигаш мезгарам. ин сета агар ки 10 кас бошад яъне ки шумо 4-5 бор участвовать кунед. ин 4-5 бор як ду бор монетон мезгарад 100%. як бор мебарем яъне ки ай $20-50 ва и ба нархи сомонӣ ай 200 где-то то 500-600 сомона шумо бигем ки бе ягон чи бе ягон сум расход кардан то есть ба даст меорем. ва ба ғайри шумо метавонед ки дар иҷарам бихарем монето. нигоҳ кунед ба монанди хобиай то есть ба монанди бинансиай гузаронидани пул дар иҷа проблема нест. осонай тури чизо метавонед шумо пул гузаронед. касое ки мехоҳанд ки кор кунанд дар барномаи хоби бинанси метавонед дар мо дар инстаграм мо нависен. курс дорем, курсиморо дастрас кунед. ҳамаашо мо нишон метиҳем ки чӣ шумо метавонед регистратсия кунед, чӣ иштирок кунед дар группаи закрити мо. касое ки мехоҳанд чӣ нишон додем дар группаи мо ина участникои мо ки якҷо шаванд ва кор кунанд якҷоя омӯзиш кунанд пеш бараванд.
ва бисёриҳо менависанд ки чӣ қадар группаи бизнесиҷи мо кушем дар телеграм, группаи мо мегем ки закрити группаи мо ҷадаи чӣ каса давид намекунем. Фақат одамое ки курси моро гузаштаистанд мо ҳамаёро давид мекунем. Участникои группаи пӯшидан фақат ё касиро давид намекунем. Касое ки курси моро дастрас мекунанд мо оро давид мекунем дар группа. ва барои курси дастрас кардан метавонед дар инстаграм нависен ва мо ҳамаашро мефаҳмонем. ва видеои дигари моро моҳи март интизор шавед. То охири моҳи март видео меброяд ва ин видеоро мо дар моҳи март мепартоем барои ки монтаж мекунем дуруст ва моҳи марта примерно аввалошта мепартоем. бо айрон нашем ки моҳи марта баромада барои қадар видеоро монтаж мекунем баъдан мепартоемш қадаш моҳи март мешавад. ва ҳатман бародаро дар канали мо подписатсия кунед, дастгирӣ кунед. Дар мо видеоҳо бисёр мешавад дар мавзӯи криптовалюта, яъне ки дар ринок аксия харидани апликатсия ва дигар чизои маводои биржа. мо ҳамаашро мефаҳмонем. Таҷикистон якмин канали моай ва ба дӯстатон ҳатман равон кунед. Канали моро сабук битен.